Дӯстони азиз, инак боз як доставки нави мо. Дӯстони азиз, шумо ҳам метавонед ҳамин гуна ба студияи мо фармоиш диҳед. Бисёри одамо савол метиҳанд, ки шуморо чӣ хел дархост кунем. Метавонед ба рақамҳое ки 98 858 39 39 ҳаст, метавонед ба ҳамин рақамҳо ба мо занг зада падар модари худ, хешу табори худ, фарзанди худро шод гардонед. Ва инчунин Санҷар Медиа ҳамеша дар хизмати шумо ин аст. Хайр, рафтем, видеоро бо диққат тамошо кунед. چی خواهی در جهان بهر تو پیدا کنم، شکر بودن تو را از دلم صدا کنم.